салому алейкум мухлисони ММА, ба канали Шермардон хуш омадед. Дар видео лайк монед ва мо имрӯз шуморо бо хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА ошно хоҳем кард. Ба шумо раҳмат барои дастгирӣ. Барои ҳамкорӣ ва ё реклама дар WhatsApp дар рӯи экран буда нависед. Яке аз варзишгари машҳури тоҷик Азам Ғафуров дар рейтинги сабуки дивизиони СА пас аз варзишгари рус Курбан Гаджиев зинаи дуюмро ишғол кард. ин дар ҳолест ки варзишгари тоҷик бо мағлуб кардани ҳарифи худ Азамат Пушуков дар мусобиқаи СА 150 бо усули нокаут. мо бошем ин шери тоҷикро бо ин муваффақият табрик мекунем. дар сайти асосии UFC Россия як посте бо расми директори организацияи машҳури ҷаҳон UFC Дана Вайт гузошта шудааст ва дар он ҷо аз мухлисони ММА пурсон шудаанд ки дар соли 2023 бо ки шартнома бубанданд. ин постро варзишгари тоҷик Лоиқ Раҷабов дар историяи инстаграми худ гузошта чунин навиштааст: бародаро, дар коммент медонед чӣ кор кунем, ман тайёрам, фақат шартнома монда. дӯстони азиз, шумо боз кадом варзишгари тоҷикро дар UFC дидан мехоҳед? қаҳрамони ҳозираи UFC дар вазни сабук Ислом Махачев соли гузаштаро ки дар фаъолияти касбиаш муваффақтарин буд ҷамъбаст кард. натиҷаҳои кӯтоҳи соли 2022 он барои фаъолияти касбии ман як соли аҷибе буд, навиштааст варзишгари рус дар шабакаи иҷтимоӣ. муҳорибаи навбатии худро Ислом Махачев рӯзи 11 феврал дар мусобиқаи UFC 284 бар зидди Александр Волкановский австралиягӣ ки барандаи унвони қаҳрамонии UFC дар вазни сабук ва беҳтарин ҷанговари қавитарин лигаи ҷаҳон аст мегузаронад. як рӯз пеш намояндагони созмони UFC плакати расмии чорабинии рақами Австралияро пешниҳод карданд. дӯстони азиз, ин буд видеои навбатии мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои дигар хайр. обуна шуданро фаромӯш насозед. Production and